Ира қурутоби тоҷикӣ мегӯянд. Город Электросталда. Хуш омадем, бачо, хуш омадем. Хуш бошед, хуш бошед. Инҷа меоӣ, яъне ҳама тоҷика меги Тоҷикистона. Инҷа меоӣ, город Электросталда. Ҳама тоҷикҳо инҷа фақат қурутоби тоҷикӣ мезананд ина. Ина, ина. Фақат қурутоб заистед мардум. Ҳола берун съёмка мекунам, нафаро ки дар город Электростале биёед, инам хел қурутоб. Тамоми чизаш ҳаст ина. Манту меги, лула кабоб меги, шӯрбо меги, тамоми чиз ҳаст. Ина чойхони Баҳор. Бародаро ҳама сарҷамананд инҷа, инҷа меоӣ, чойхони Баҳор да медроӣ. Фикр мекунӣ ки дар Тоҷикистони да хулосаига. Осиана 12 мезанӣ, худаш рост ҳамин чойхони Баҳор мегирем меёрата. Ҳамин чиз инда буд навигатор, навигатор мезанӣ рост ина ҷо меоӣ ина. Ҳамин бифорта ки худта дар Тоҷикистон ё ки дар дар Саховат Ҳоҷиён аст, ку худта дар Ҳоҷиён низ кунӣ, инамҷа меоӣ ина, ҳама инамҷа тоҷикҳо инамҷа сарҷама. Ина тамоми чи ҳамҷа ҳаст. Ай қурутоб, ош, манту, чизе ки бихоҳӣ ҳамҷа ҳаст. Ина бародаро, тамоми намуд шашликҳо дар инҷа, инҷа дар тамоми намуд сосискаву сардинкаву колбасаву бо ин инҷа дар ин хеле ина. Хай тамоми чиш ҳаст ҳамҷа. Хуш бошед, хуш бошед. Ва дӯстои азиз, ногуфта намонад ки дар моҳи шарифи Рамазон метавонед вақти рӯзашикоида ё ки вақти рӯзагирида марҳамат кунед. Хоб ина инҷа ҳазор меои ина. Хоб ина. Худо нигаҳбони ҳамамон. Мардуми сарбаланди тоҷик, форзабона рӯи дунё. Зинда бошед, рафтем.